Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Имрӯз 20 июни соли 2026 қарор дорем дар замини хоҷагии деҳқонии мо. Ана ин тарбузҳое, ки мо шинондем ва, худо хоҳад, моҳи аввалои сентябр мумкин тарбуз бандад. Манам хел авҷ амал дорам. Ҳоло ягон дору додагӣ нестем, ин ба ин ягон намуд дору додем, надодем. Ду маротиба об додан. Ина бинед, нав акун дав партофта истодааст, ҳоли гул накарда истодааст. Бинед, инаш дар он дуромадааст, мо бояд ки берун партоем. Вай тараф равад. Камкам гула сар кардааст, ки вай гуло намебандан ҳоле. Ана, дӯстони азиз, бо мақсади пур кардани дастархони халқ, пур кардани бозор саҳми худро мо гузоштем. Акнун намедонем, ин тарбузо чӣ мешавад. Бо тамоми санъаташ, худо хоҳад, мо парвариш мекунем, дору зада, пору зада, об метиҳем. Чӣ гуна мешавад, баъд ба шумо нишон метиҳем. Ана, дӯстони азиз, ин аст кори мо дар замини хоҷагии деҳқонӣ, тарбуз. Ана, дар паноҳи Худо бошед. Ҳа, якта лайка монед, мешавад.